Салом алейкум, дӯстони азиз. Рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. Имрӯз ман хостам фруктовый торт тайёр кунам. Инам хеле обычный бисквит тайёр кардам. Фикр мекунам ҳамаи занҳои бонувои тоҷик инро тайёр карда метавонанд. 6 дона тухм, 6 қошуқ шакар, 6 қошуқ орд, 1 пачка разрыхитель. Инами қачи рафта бисквити ман имхе тайёр кардам. Аймобайнаш ду була кардам ба ду қисм. Намихе дар креми мо 1 даст гӯшони молоко, 1 даст сметана меравад. Миксер дар кор нест. Ҳамихе ба даст ҳамихе омехташ мекунам. Хостум фақат бисквитҳои обычный мекардам. Хостум камтарак фруктовый добавить кунем, ки чтобы кӯдакҳо дар интересней шавад. Мевое ки кӯдакон дӯст медоранд, ҳавае хостум добавить кунам. Шуморам кунен, кадом мевае ки кӯдакҳои шумо дӯст медорад, шумо ҳавая кунен, чтобы дар кӯдакҳо интересней шавад. Инами хел ман гӯшони молокоро кати сметана инами хел омехта мекунам, ба миксер намезанам. Ҳамихе ғафса ки хушрӯ мебиёяд, ба миксер кунӣ тунук мешавад. Инами хел омехта мекунем. Ягон сироп дар мо дар кор нест, ягон қандов дар мо дар кор нест, барое ки сметана худаш овуш мерасад дар бисквит. Инами хел ду тақсим мекунем. хушрӯ карда дар ҳамаи ҷош якхел мемолем. Ман 1 та апелсин тоза карда майда реза кардам, банан реза кардам, 1 та калон реза кардам. Ҳозир мебинем нараса, бо добавить мекунем. Намихе хушрӯ карда 1 размер реза мекунем. Хушрӯ карда гирд ба гирд мечинем. Ман 1 та банани калон реза кардам, нарасид, бо 1 таи дигар реза кардам. Маззаш необычный, беҳад хушрӯвай маззаш. Кӯдакҳои ман дар беҳад маҳқул шуд. Шуморам ҳатман тайёр кунед, дӯстони азиз. Агар ҳамин канали ман ба шумо маъқул бошад, ҳатман лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. Анами хел 2 та банан рафт. Анами хел апелсинои реза кардаги ман ҳамхе ҳар ҷошда мондум. Бисёри бад накардам. Ҳами 1 та апелсин гирифтам. шумо метавонед мандарин монед. хеле ки гуфтам кадом мевае ки ба кӯдакҳои шумо писанд аст, шумо ҳавай истифода баред. Нами хел коржи дуюма чапа намондум, чтобы айси крем хушрӯ питаться кунад. Нами хел боқӣ мондаи кремамо ҳамаша рехтам. Хушрӯ мемолем дар ҳамаи ҷои коржикбон.
ай болош ма дута банана гирифтам, гул мондум. Ҳозир ма нишон медиҳем, ки чӣ хел гул мемонем. Ма тайёр кардагиам, дар уҷа мондагиам. Ҳозир дар шумо нишон медиҳем якташа, ки чӣ хел ма гул кардам. инам хеле гулҳои зебои хушрӯ кардам. намихел корчара мегирем. михел чӣ хеле ки ма кардистам, шуморо ма намихел кунем. беҳад хушрӯ мешавад. намихел хушрӯча мебиёяд. намихел дӯстони азиз, ма ба хости дили худам оро додум. бинед чӣ хел хушрӯ омад. вичам маззашам беҳад маззаш хушрӯ омад. кӯдакам хеле хурсанд хӯрданд. шуморам ҳатман тайёр кунед. хеле необычный када украшат кунед ҳар хел меваҳо кати. кӯдакҳои ман ҳар хел мева намехӯранд. ма барои ҳамин қадр банан кати гул мондум. раҳмат, ки видеома тамошо мекунед. раҳмат, ки комментариҳои беҳад хуб менависед. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. намихе мо тоқат кардем, намихе буридем. бояд як рӯз меистод. хулоса дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед, дӯстони азиз.